ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо. Ҳама каси аз созен хубен. Мондуҳои моҳи шарифи Рамазон зиндаву сарбаланд бошад. Худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, дар навори имрӯза фақат хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ба навор гирифтем бари шумо пешкаш мекунем. Ва касоне ки агар хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мошин ё ин ки хона, замин, ягон техника аппарат, хулоса любое чизҳои дар ватсайи мо рӯй кунед барои реклама кунед ёки фурӯхтан. дар ватсайи мо 911 32 43 44 суратоша ёки видеоша хати маълумотҳои пуррааш равон кунед, реклама карда иншоалло ки дӯстони азиз фурӯхта медиҳем. раҳмати калом барои дастгиритон. иншоалло ки дастгирӣ кунед беҳтарин наворшидагиай. ва дӯстон бисёр дар комментария мисол менависанд ки акай насиндаи чиба хонаҳои ха қиматанд. ҳаракат мекунем хонаи арзона барои шумо пешкаш мекунем. саломат бошед. ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. салом дӯстон, хушхабар ба ҳамаи шумо. касоне ки дар Москва ё ин ки Московская област бошед, шумо хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, марҳамат ширкати бародармон Рустамро тавсия медиҳем ки 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. дӯстони азиз, рақамҳое ки шумо дар экран мебинед, дар WhatsApp нависед, 24 соат дар хизмати мо шумо аст. агар шумо аз 100 кило боло бор дошта бошед, худашон рафта аз дари хонатон гирифта ба тамоми ҷойҳои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, ширкати бародармон дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав деҳаи баракат, яъне ки деҳаи кирпични гуфтагиай, 3 дар хона, 3.5 сотиқ заминай. дӯстон гуфтагие ки гирду атрофаш маҳкам нест, яъне ки ду тарафаш маҳкама, обу сфед мушкилӣ нест. хона бо хишти пухта сохта шудааст барои зиндаги кардана ҷои беҳтаринай. дута баня дорад, ҳоҷатхона, ҳама чиз қоидавӣ кардагиай ва мактабу магазин дар наздикии хона ҳастай гуфтагиай. дӯстони азиз, хулоса ҳоҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд, обу сфед мушкилӣ нест. нархи хонара 300 000 сомониш мега. аз номи сомонаи мо гап занед, боз арзони хуб мешавад. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои рӯи экран буда занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. мегузарем ба якумаш. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Варзоб, яъне ки деҳаи Чорбоғда қарор дорад. хона аз 4 дар хона иборат буда ва дар 1 сотиқа, яъне ки 1/6 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи ин хонара дӯстони азиз 420 000 сомониш мега. савдои хуб гуфтагие ки дорад. документош ҳамаш 100% ҳастанд. метавонед дар рақамҳои рӯи экран буда 001 44 24 72 қади дӯстон занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. ба хотири меҳнатимо шербашон лайкҳоро фаромӯш накунед. зиндаву сарбаланд бошед. ва дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки дар поёни корвонтарафои Грандзавод. хона ду ошӯна ҳастай, беҳтарин ремонтҳо кардагиай, 5 дар хона сохтагиай. ҳоҷатхона ва кухнеш дар даруни, яъне ки кухни баняш дар даруни хона ҳастай. мушкилӣ нест, дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. нархи ин хонара бошад 679 000 сомониш мега. камтараки дигар савдо дорад. марҳамат дӯстон, рақамҳо барои тамос 931 81 81 61 қаде ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Фалакон гуфтагиай.
гирду атрофаш маҳкам ремонтҳои хуб кардагиай ва 4 дар хонаи дӯстони азиз дар 3 содиқ замин сохта шудааст. нархи ин хонаро 580 000 сомониш мега. касоне ки дӯстон дар комментар менависанд ки акай Насимдиҷа фақат хонаҳои заминӣ аз шаҳри Душанбе ба навор бигир, ина марҳамат, хонаҳои заминӣ насиб боша боз дар навори оянда квартираҳоро ба навор мегирем. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, мегузарем ба эълонҳои дигариамон. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки поёни Корвон, маҳаллаи Пахтакор мебошад. хона дуэтажаи дӯстони азиз, ремонтҳои беҳтарин кардагӣ, ремонти нав кардагӣ, 3 дар хона дорад, кухни, баня, яъне ки ҳоҷатхона дар дуруни хона ҳастай. масоҳати заминиш бошад 1 содиқ заминай. гирду атрофаш маҳкам, дарвозаи нав часпондагӣ, нақша 550 000 сомониш мега. дӯстон, марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, як то хонаи фурӯшӣ ҳастаи дастирошни гуфтагиай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон. 6 дар хона мебошад ва 10 сотиқ замина. нархи хонара 289 000 сомониш мега. ина дӯстони азиз, метавонед занг бизанед, аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. рақамҳои ватсаби соҳибхона мондагиай 38 22 24 80 қаде. метавонед дӯстон ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Ховаронда мебошад. 3 дар хона ҳаст ва гуфтага ки заминаш бениҳоят калон, 10 сотиқ заминда сохта шудааст. нархи хонара бардори азиз 450 000 сомониш мега. боз гуфтага ки биё хона аз пеш бибин, мақолат кишид, савдо мешавад дар назди хона. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, эълон дигариамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки дар Ленинский район мебошад. 3 дар хона дар 4 содиқ замин сохта шудааст. нархи хонара 300 000 сомониш мега. гуфтаге ки ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш сатфоиза ҳастанд. метавонед дар рақамҳоро экрамда 902 51 11 19 қаде ҳатман дӯстон муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, рӯпарӯи, яъне ки мошинбозори нав гуфтагиай. хона дуэтажаи дӯстон, 5 дар хона ва 4 сотиқ заминай. нашоди ҳуҷҷатош ва нашоди оби светиш ҳечи гуфтагӣ нестай. метавонед дар рақамҳоро экрамда муроҷиат кунед ва нархи хонар бардори азиз 330 000 сомониш мега. метавонед дар рақамҳоро экрамда 988 61 42 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки ҳамин хона ба нархаш арзанда ҳастай. 5 дар хона 4 сотиқ заминай. метавонед муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, ин марҳамат нархи арзона 180,000 сомон неки як хонагаҳ бародари азиз. Хонаи фурӯши дар ноҳияи Рӯдакӣ 33 микрорайон гуфтага, як дар хона, як сотиқ замин, як то чакдонхона дорад, оби свет дорад. Ин марҳамат ошхонаша бинед, тамошо кунед. Нархша 180,000 сомониш мега. Неки дӯстон нархи охириша, дига вабше арзон намешавад. Марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда ҳатман занг бизанед. ва дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшиамон аст ки қарор дорад дар повороти фабрика, яъне ки дар ноҳияи Рӯдакӣ Истиқлол 3 аз роҳи Калон то хонара 2 километр мебошад. Хона ду этажаи дӯстон гуфтага, 7 дар хона, баня, ҳоҷатхона, кухни, даруни дорад. Якум этаж ремонт дорад, дуюм этаж дару тиреза, пол, шкатур дорад. Камтар меличовка кор дорад. Де этажа гуфтага, яъне ки толха дуюм этажаш ремонт дорад, тамом хулоса. Срочно фурӯшиай. 7 дар хонаи дӯстони азиз, нигоҳ кунед ки 7 дар хона 2 сотиқ заминай, нархша 300,000 сомониш мега. Марҳамат дар тамос бароед.